ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, боз як навори нави имрӯза ҳастад ки хона ва замин квартираҳои фурӯшӣ пачкаги ба мо раво карданд ки барои реклама. Агар шумо дар ҳамин хелхонаи фурӯшӣ квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки бошад, маромад сурат маълумот шавад дар WhatsApp имои намин экран буда рӯйкунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор ҳастад заминҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе ва хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе ва духонага квартира ки аз Душанбе бо нархи арзон ва ҳастад боз квартираи фурӯшӣ аз шаҳри Ваҳдат, аз шаҳри Бохтар ва ҳастад хонаҳои фурӯшӣ аз ноҳияи Рӯдакӣ, аз шаҳри Бохтар, аз территорияи Кӯлоб ва аз дигар шаҳрҳо ноҳияҳом ҳастад. барои ҳам видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар кор ҳастад. дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоб, курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 165 сомонӣ. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. маромад рафтем. дӯстони азиз, агар шумо хоҳед ки ба сарҳади Қазоқистон гузаштан компанияи Акаи Муҳаммадро ба шумо тавсия метавонем ки ба фикри ман компанияи Акаи Муҳаммад ҳама уже мешиносад. 8 сол аст ки таҷрибаи корӣ дорад, одами боваринок аст ки мошиношон мошинои комфортни замонавие. шуморо аз ҷои коратон, аз ҷои хубатон омада мегиранд ва ба сарҳади Қазоқистон бурда меоранд. 4 рақам аст ки ҳар 4 рақамошон кор мекунанд ва дар дорои мошиншон вайфай, зарядник ва кондитсионер доранд. ба шумо тавсия метавонем аз номи канали мо гап зарем, ба шумо скидка ва арзон мекунанд. маромад тамос гирем. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза ҳастад дӯстон ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ, пеши мошинбозор, дар ҷои беҳтарин шаҳри Душанбе, Ленинский район, пеши мошинбозор. ҳамагӣ 6 шотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардага дӯстон азиз, хонаи дуошона. об свет ҳастад, ҳоҷатхона, ошхона, баня дар дуруш дорад. боз дар беруншам ҳастад. ҳам баня, кухни дар дуруни хона ҳастад, ҳам аловхона, ҳоҷатхона, баня, кухни бо дар беруншам ҳастад. дарахтони мевадиҳанда шудагӣ аст, гирди хона пол ниход маҳкам, об свет ҳастад. хона якум ошунаш ремонт дорад, тайёра, яъне ки шпакиловкам хеле коро кардага, якум ошунаш тайёра барои зиндагӣ ва дуюм ошунаш яъне ки ремонт надорад. хона проектҳои русский, проектҳои американский, дуошона проект, хона бо ғӯшти пухта кардӣ ва бехуш системаҳои мустаҳкам кардагӣ ҳастад. проектҳои беҳтарин. як так калидор кухни баня анҷомхона дорад. рӯи ҳавлӣ мекард битон кардагӣ ва дӯстони азиз, мағоза масҷидамаш дар наздикии шаҳр. дастрош намегад фурӯхта мешавад бо нархи 330 000 сомонӣ ки боз арзон мешавад, ё ки ба ягон мошини соз алиш мешавад болои сум, ё ки ба ягон квартира аз Душанбе буда. ба мошин алиш мекунанд болои сум метавонад, ё ки ба ягон квартира аз шаҳри Душанбе буда алиш мекунанд. хоб, ин ҳамин рақамҳои Россияи Пакистани кор мекунанд ва дар рақамҳошонам имо, WhatsApp, пайваст дорад. ҳуҷҷатҳои хона 100%. хайр дӯстон азиз, хона чихел проектҳои нақд, нақшам арзон 330 мега бо арзон мешавад. ба мошин ва ба квартира алиш мешавад. маромад албатта нависед ё занг занед. мегзарем ба дуюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, шаҳри Қурғонтепа, маркази шаҳр, дар проспекти Айнӣ, рӯпарӯи стоматология ва поликлиника ва суд экспертиза пеши донишгоҳи Носири Хисрав ва ғайра. обши маркази шаҳр, ҷои беҳтарин. духонага квартира ҳастад ки дар 4 ошона қарор дорад. 51 квадрати метра ки бо об свет таъмин ҳастад. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. як калидор, ремонти хона хуб аст, барои зиндагӣ мешавад ва термисам дорад. дастрош намегад фурӯхта мешавад бо нархи 255 000 сомонӣ. боз муомила ва савдои хубам дорад. 255 савдо дорад мега, омада аз пеш бинен, ягон сум муомила мекунем. хоб, ин рақамошон аст, рақамои тисел кор мекунад. ба кадоми шумо ки аз территорияи шаҳри Бохтар квартира ки лозим бошад, маромад занг занед. дӯстони азиз, шумо намагар ҳамхайр рекламаҳои квартира, замин, мошин, хона, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумот шавад дар WhatsApp имо рӯйкунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. лайкорат фаромӯш накунед, навора подписааш кунед. дӯстони азиз, агар шумо хоҳед ки ба Тоҷикистон бо равон кардан як компанияи хуберо ба шумо тавсия метавонем ки зиёда ай 10 солае ки таҷрибаи корӣ доранд. компанияе ки парда ҳастад ки опити кори, ино одамои нав нест, одамои кӯна ҳастад ки 10 солае дар ҳамин система кор мекунанд, дар ҳамин соҳа бор мебаранд. бори шуморо аз территорияи Лублино, Садовод қабул мекунанд ва ба территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ёвон, Абдураҳмони Ҷомӣ, шаҳри Бохтар, Уялӣ ва Қазиқала ҳамин территория оварда мерасонанд.
агар бори шумо дар территорияи Московский област намоша худашон рафта мегирад, рафта гирифтан доставка бепул аст. дӯстони азиз, мо ҳар компания тавсия наметавонем. Компанияи боваринок ҳастанд ки 10 сола ки опити корӣ, таҷрибаи корӣ доранд. ҳар се рақамошон кор мекунанд ва ҳар се рақамошонда WhatsApp, имо пайваст дорад. аз номи канали мо гап занем, ба шумо скидка ва арзон медиҳад. Сомонаи рахштаҷи ин компанияро ба шумо тавсия медиҳад. марамат занг занед ва бортона соқ саломат оварда мерасонанд. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар деҳаи ҷуҷу гуфтагӣ ҳастад. соҳибшон номи деҳашон ҳамин хел ном доштаанд. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 2 дархона времика кардагӣ ҳастад, 1 та ҳоҷатхона баня дорад. дӯстони азиз, дуруни хонаҳо ремонтош средния барои зиндагӣ мешавад ва обсвечам ҳастад. гирди хона полни ход маҳкам. дӯстони азиз, дава дарахтони навниҳоам шундагия. гирди хона полни ба сменблокати маҳкам. дастсарочна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 80 000 сомонӣ ки бо муомилаи хубам дорад. ин рақамоша рақамои мегафон кор мекунад. ба кадоми шумо ки аз ноҳияи Ёвон ҳамихе хона ки лозим бошад, марамат бештар маълумотша аз соҳибашон гирем. дӯстони азиз, чӣ хонае ки ба шумо ки лозим бошад дар комментари нависед, аз куҷо мехарем. мо дар видео оянда ҷудо карда бари шумо пешкаш мекунем. лайкора фаромӯш накунед ва силикаи навод дар WhatsApp, имо падилсаш кунед. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино дар Зарафшон гуфтагӣ ҳастад. баъдорон пеши сафоратхонаи Амрико, яъне ки посолствои Амрико. духонага квартира ҳастад ки дар 14 ошӯна қарор дорад. дӯстони азиз, 70 квадрати метра. якхонага калон ҳастад, хеле духонага ё сехонага кадам мешавад. 70 квадрат мега дар 14 ошӯна лифт дорад. обсвечам ҳастад, ҳоҷатхона, ошхона, баня дорад. ремонтши беҳтарин, ҳамаи шароитош муҳайё аст. дастсарочна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ. баъдорон яки арзон карданша нагуфтиянд. обшун дар дуруни хона ҳама чизи чора ҳастад, не ки метия наметия. инаша ягон чи гуфтагӣ нестад. то қассоми холи 250 000 сомонӣ. ака намедорам муомила карданша хитон бо гап занем. дар поёни дом ҷои мағозаҳо, аптека, банк ва дигар чизо ҳастад. ин ҳамин рақамоша рақамои мегафон Тоҷикистон кор мекунад. ба кадоми шумо ки лозим ҳастад, марамат бештар маълумотша аз соҳибашон гирен. дӯстони азиз, шумо агарам хали квартира, хона, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, марамат сурат маълумотша дар WhatsApp, имо рӯй кунем. мо дар видео оянда ҳамихе рекламаш мекунем. мегзарем ба панҷум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар қитъаи шашум гуфтагӣ ҳастад. соҳибош 5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки якчанд дар хона фундаментош рехтагӣ ҳастад. обсвед ҳастад, гирдашда полни худ одамо зиндагӣ дорад. фундаментош ва времика обсвед нархаш 35 000 сомонӣ ҳастад ки бо арзон мешавад. 5 сотиқ замин бардорен азиз ки замини ҳамвора, ҷои хуба мегад, срочна пул дар кӯшта. шаҳри Кӯлоб, қитъаи шашум, дигар маҳалла кӯшташа маълумоташа нагуфтиям. хоб ин ҳамин рақамҳои вавилон ҳастад, пастияни кор мекунад. ай ҳамин рақамҳо метавонед ки бештар маълумотҳои пурраша гирен. то қассоми холӣ мегад, алиш палиш намешавад, марамат занг занед. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, центри Ваҳдат дамега соҳибош. духонага квартира ҳастад ки дар 5 ошӯна қарор дорад. 50 квадрати метра. ремонтош мегад полни мегад делюкса, дом мегад 10 этажай. дар 5-маш қарор дорад, лифтам дорад. обсвет ҳастад, ошхона, баня, кухни дорад. хона мегад тарафи роҳа нигоҳ мекунад. дӯстони азиз, то қассоми холӣ гуфтага срочна мефурӯшад, илтимос мегад беҳуда мегад занг назанед. ошхона, баня, кухни, термис, ремонтҳои беҳтарин. нархи квартира мегад 279 000 сомонӣ аст. баъдорон хай чанд арзон мекардагиша гуфтагӣ нест. хитон бо занг зада бештар маълумотша гирен. то қассоми холия 10 ошӯна дом, дар 5 ошӯна лифт дорад. ремонтош беҳтарин. хоб рақамош намодагаи мегафон ҳастад, кор мекунад. ба кадоми шумо ки лозим ҳастад, марамат маълумотҳои аниқ ва 100% занг зада худатон гиред. мегзарем ба ҳафтум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. дӯстон ки аз территорияи Душанбе дар маҳаллаи Каратогинский, кӯчаи дуюм, назди масҷиди ҳоҷиён. 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 5 дар хона такхона, яъне ки фундаментош рехтагӣ ҳастад, обсвечам ҳастад, ду тарафаш маҳкам аст. шаҳри Душанбе, маҳаллаи Каратогинский, кӯчаи дуюм,
назди масҷиди ҳоҷиён. 7 сотиқ замин, замини ҳамвор, 5 дар хона бо калидо байнаш карди фундаментош рехтагӣ тайёре. Обсветам самето метавонӣ ки фақат хонара бардоштана сар кунӣ. Дастфирош намагад мефурӯше бо нархи 100 000 сомонӣ бо арзонтар мешавад. Ҳамин 100 ташме кадоме ки наличие мегирад бо хай муомила мекунанд. Рақамошон аст дар поини видео кадометон мехарен, маълумотои аниқ ва садфоидаша занг зада гирен. Дӯстони азиз, ин буд навори имрӯза. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.